нигоҳи нав бо ҷонибек муродов. барои муҳоҷирони тоҷик як хабари хуш гӯед. чандин сол ман ба футбол машғул будам, лекин тайёр будем ки 14 рӯз агар лозим бошад дар карантинам мешинем. аслан бинандаи азиз, савол бемаврид буд. бегу бегу оре мемони азизи дилам, азизи дилам. ин ду порча аз суруди нав. агар надида бошед зеркаш мекунед, тамошо мекунед. баъд ман хай дуоя гирифтам ба ҳастаги дар буромадам, гуфтам ё абрам рафта дуоя здават кунам. хуб ба ҷои рафтан натавонед ба хонаи асосии шумо кадом аст? нақдастед? мегӯен туям иштирок кардагӣ, мана илтимос каросиян ки равам. чӣ фикр мекунӣ, равам ё не? барноми наст. фарзандони манро аз ман ҷудо накун. шакли пурраи барномаро санаи 10 апрел соати 20 бо вақти Тоҷикистон дар ютуб каналҳои GM компания ва нигоҳи нав тамошо кунед. суҳбати ғайриоддӣ бо Ҷонибек Муродов.